100 нафара магазини Риафон соҳиби падарка мекунад. Чӣ аксияи 100 дар магазини Риафон уже сар шудагия. Якта телефон мехарӣ, гарантия талони 1 сола дар телефонтон нависта мешавад. Қатъиан қоғазо ва одамое ки харидагиян хушон медонанд. Уже аксия 3-4 рӯзи давом кардастиян. Дар инҷа бошад битаваи техника 3 намуди телефон мондагия. Ай 5500 сар мешавад, ай 7000 рубл сар мешавад телефон ва дигариш бошад 17000 15000 рубл месад. Техно камоси худаш 18500 рубл, ҳамира дар падарка мондагия. Телефон Техно Neo 6 бошад 17000 рубл ва телефон Realme Note 50 бошад 7000 рубл ки 3 намуд телефон дар падарка мондагия ва битаваи техника. Телевизор ҷа бошад чангашак ҳам қали чизо мондагиян ва и бошад аксия бошад рӯзи 3 октябр ё 2 октябр эфирда гап зада мешавад ки соҳиби падарка мешавад ва пешаи ба соҳиби хали падаркашон чикор мекунӣ? Телефонҳо худшон арзон шудагия. Барои именно телефон арзон шуданаш дар ин парамон бошад телеграм канал монай Realphone Москва медроид дриаму телеграм канал мон нархномои ҳама телефономон ҳаста. Дар Москва ихали нарх намон неста. Натури бидро бин, нархи телефонҳоро бин, хушон вапша арзон шудагия. Ва иҷада бошад гарантия талон, числа, названи ҳаму телефону, серия номер, ҳама 1 сола гарантия официални. Иҷада бошад продавец касе бошад имзои хуша мемона. Иҷада бошад ном фамилияи худ брат, номерои телефони худет, ҳамаша баҳдробни гуфта бо мегзаранад. Полни дар иштироки ҳами 100 та аксия дохил мешӣ. Агар ки худат брат телефони арзон дар кор бошад, бо қатъи падаркаш номеро дар рӯи экрана метонем брат бемалол алоқа бурой ва агар ки дар дигар шаҳрҳои расида бошем ба почта равон мекунем. Дар Тоҷикистон ҳам бошад доставка дорем. Дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рубл ва дар Россия бошад доставка 300 рубл месад. Ва дар ҷа бошад мо авиакасса ҳам дорем. Авиакасса акай Ҳусейн кор мекунад ва иҷада бошад ба любой ҷо парвоз мекунӣ. Просто дар номерои рӯи экрандагӣ алоқа бурой хубтарак мешавад 925 371 0388. Акай Ҳусейн ман дар билет бигӣ ба ҳамунҷа париданам дар кори Тоҷикистон ё дигар ба шаҳрҳои Россия ё Ӯзбекистон ҳамаша бо худаш подробно гуфта мегзара. Агар ки билетҳо мисол як вақто шуда ба Тоҷикистон қимат шуда бад рафтан, мисол акай Ҳусейн бошад шумо дар хали подробно гуфта мегзарад ки ба агар ба Ӯзбекистон бири чанқа меғалтада ё прямо ҳозир бири прямой рейс чанс меғалтада, ҳами акай Ҳусейн бошад шумо дар подробно мегзара. Барои муроҷиат номеро дар рӯи экрана алоқа бурой мешавад. Ана давомбайни видео маша гуп зади. Панатон ба худо саломат бошед.